ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созен тинҷаин саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 12 майи соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 117 сомони 60 дирам бачаи ачкидор навора давом мета. дӯстони азиз, дар имрӯза видео мошини мерседес зайд шикастай як дар ноҳияи рӯдакиё шаҳри душанбе замин дар кораи точансма дар кораи дар ҳами видео гап мезанам. хонаҳои заминӣ ҳастай дар шаҳри бохтар қурғани пешина, хонаи заминӣ ҳастай дар шаҳри ваҳдат, квартира аз он ҳастай дар Россия шаҳри хуҷанд, квартира ҳастай дар шаҳри бохтар қурғани пешина ва бардуи азиз як квартираи арзони дига ҳастай дар шаҳри душанбе. қизиқи видео ҳамие ки ҳавлии фурӯшияи 90 000 сомониш мега. бадруи ғарибон шумо метавонед ки ҳавлии фурӯширо 759 000 рубл бихарен ва дига чизои арзонам ҳастай. бардуи азиз, ай ҳамат хоҳиш мекунам барои пешравии мо як дона лайки бепала бижихен ва касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. ана ки мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон ها дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку ها. аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешаванд. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, ها аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимо сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه Ӣ, گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میآمده. бардуи аз яке мегзарем ба 1 миллиони имрӯза ҳами канали савду теҷира падилитсия кунен. ҳама мардум бидонад ки дар ин канал мошин хонаҳои арзонгарини бисёрай. ина бардуи азиз як мошини арзона гап мезанам, беҳад нархеш зурай. бардуи азиз, хулоса мошинҷон айда. дӯстони азиз, мерседес зайчик соли баромадаш 1998 солай. сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 доштай. объёми мотораш дай. бардуи азиз, ди простойне, объёми мотораш ди объёмни будай. коробкаш механика. ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунан. я 9 моҳи дига танировка дора. балонош нав пачка, хадавоиш туб ворая. бардуи азиз, хулоса мошин ягон камбудӣ надора, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. кондисионер печка доштай. дӯстони азиз, хулоса мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар, ана пешина қурғонтепа. нархи мошина 50 000 сомонӣ мега. 50 000 сомон. бардуи азиз, беҳад нархи арзоне ки ба пули русӣ 422 000 рубл мешидай. бардуи азиз, касе ки суми нах дорен арзон мекуна ва ягон опелам боша болои сум битен мешидай. бардуи азиз, эълона давом метиҳем. мегзарем ба 2 миллиони имрӯза як хонаи замонавӣ дигара аз шаҳри бохтар гап мезанем. бардуи азиз, касе ки мақсад ай шаҳри бохтар хона кофтеса бошен, марҳамат, ина хонаи беҳтарин. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри бохтар, кӯчаи осимӣ, пеши стадиони пахтакор. хонаи деэтаҷаи фасон кардаги. бардуи азиз, 2 сотиқ замин, ҳамагӣ 5 дархона дора, як кухнӣ, 2 табания ва 2 ҳоҷатхона доштай. ремонти хонаҳо бардуи азиз, берун дарун ҳама замонавӣ кардагӣ, гирди хона маҳкам кардагӣ. масъалаи об свич мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. бардуи азиз, нархи хона 900 000 сомонӣ. чӣ хеле ки гуфтам, хонаи деэтаҷаи фасони хушрӯ, 2 сотиқ замин, 5 дархона, шаҳри бохтар, кӯчаи осимӣ, пеши стадиони пахтакор. бардуи азиз, ҳамин бозори фаровонам наздикай. нархи хона 900 000 сомон. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. номарои телефонаш аст, занг бизанен, маълумоти бештара аз соҳиби хона бигирен. бардуи азиз, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза як квартираи арзони дига аз Россия гап мезанем. бардуи азиз, касе ки дар ғарибӣ қарор дорен дар Россия, гӯш кунен. квартираи десен қарор дорад дар Россия, Калужский область, Думинский район, Сельский поселение,
доми деэтаҷа духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 39 квадратни метр будай. Ремонти квартира замонавӣ гуфтагиай газ, ов, свет дора бардуи азиз. гӯш кардесен газ, ов, свет доштаи. ҳуҷҷатҳои квартира 100%. дӯстони азиз ба чиза чораш фурӯхта мешавад. ҳамсояҳои тоҷикам доранд. дӯстони азиз нархиш 1 миллион рубл гуфтаг бугӯ. 1 миллион рубл ва суми сомонии ҳисобкитобаш кардем 118500 сомон мешидаи. 118500 сомон ба пули русӣ ака гуфта ки 1 миллион рублш бугӯ. номерои телефонош ҳастай ватсап дора занг бизанед қати ака маслиҳат кинед. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардуи азиз, компания Акай Барха, компания Акай Рӯзихела шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародарода удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меорам. бардуи азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. и ака пастаяни ҳами кор дай мақсад номерош WhatsApp дора занг мезанед сразу ответон мета. бисёр инсони хубай бародарай ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугӯ. ай ҳама да компания арзон бардуи азиз 8000 рубл. агар ай номи канали Сауду Теҷи гап занем ба шумо арзон мекуна. инаи бародарора нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. салому алейкум мардуми заҳматкаш Ӯзбекистон, Тоҷикистон, граница маҳкам. Мага ин ака гап зан чӣ хел гузашт кунад? 100%. Просто камтар очередтай. Ӯзбек, тоҷик, киргиз, қазоқ ҳама ба очередӣ мегзаранд тамом. Ягон чиз хубай равачо. 26 ҳафтума имрӯз 27 28 короче ҳам сум ресем. бардуи азиз, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. касе ки ай шаҳри ваҳдати бардуи азиз я ҳавлии арзона гап мезанам. ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ана Каҳлон даруни Тоҷик золота нависагиай. Каҳлон даруни Тоҷик золота 5 сотиқ заминай. паҳмич бардуи азиз, паҳми ҳами замин 20 метрай, дарозиш 25 метр. ана ову свеч ҳастай мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош 100% будай. бардуи азиз, нархи ҳавлии фурӯшира 90000 сомонӣ мега. 90000 сомон ба пули русӣ 759000 рубл мешидай. ва соҳиби ҳамин ҳавлӣ мега ки ягон мошин боша болои сум бита мешава. марҳамат бардуи азиз, ягон мошин дошта бошен метавонед ки мошина битен болои сум битен анами ҳавлии беҳтарина ай шаҳри ваҳдат бихарен. нархи зур айне ки 90000 сомон. дар ин навор квартироро ҳам ҳаст. бардуи азиз, то охири видеоро тамошо кунед. бардуи азиз, мегзарем ба қизиқи видео. як бародар да 1.5 ё 2 сотиқ замин дар корай. гӯш кесем бардуи азиз, як бародар да 1.5 ё 2 сотиқ замин дар кор буда ай тарафи Душанбе ё ноҳияи Рӯдакӣ яъне ки Ленский райони пешина 1.5 ё 2 сотиқ замин дар корайша бардуи азиз, замини назди ҳавлигӣ боша бо хуб мешава то 30000 сомона. ҳуҷҷатош мегӯям мисол ҳуҷҷатоша дар номи худам мекунам чӣ қадаре ки расход шавад. дӯстони азиз, то 30000 сомона заминиш дар кораи 1.5 ё 2 сотиқ замин ай ноҳияи Рӯдакӣ ё ай шаҳри Душанбе. номерои телефони ака WhatsApp дора. касе ки мақсад ана замин дорен ҳами акада занг бизанен. бачаёча хея кофе талх ё ягон арсиколаи хина кабза ки ба фикрам ховод бурдисай. и гапа гуфтам ки камтар шоршай квартирои арзона гӯш кунӣ шеринар. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, кӯчаи Тец. як хонага квартира дар 8 этаж қарор дорад 37 квадратни метрай. доми навастройкаи бардуи азиз, доми нав яъне ки бино нав будай. хона нав ремонт кардагӣ. квартира бардуи азиз нав ремонт кардагӣ, фақат пула метӣ медрои зиндагӣ мекунӣ. як хонага 8 этаж шаҳри Бохтар 37 квадрат чӣ хеле ки гуфтам. нархи квартира 235000 сомонӣ.
бардури азиз, форатон ки видеои сауду теҷе шумо да бирава подписатсия кунед. бардури азиз, ке ки ма видео кардам шумо да мераванд подписатсия раҷа кунед, зангулачара бологӣ дамонен. Анам хеле квартираҳои арзона шумо метавонед ки ҳамин канали ма бихарен. бардури азиз, дӯстони азиз, квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. Як хонага квартира дар панҷум этаж қарор дорад, 32 квадратни метраи. Доми навастройка квартира, бардури азиз, ремонт кардагӣ, ремонташ нормалнияй. Соҳиби квартира маълумот додааст ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Гипразем, маҳаллаи Сомон. Срочни, бардури азиз, фаврӣ бидай. Нархи квартира 250 000 сомонӣ. 250 000 сомон ба пули рӯси 2 миллиона 110 000 рубл мешидай. бисёри бардору дар комментария менависанд ки акай сауду теҷе ҳамин шаҳри хуҷандам кам бимонен, моро аёд наброрен. гап нест, бардори азиз, шумо фақат аз ҷое ки мисол дар кораитона комментарияда сухан кунен, бачаи ачкидор ҳамеша дар хизмати шумоай. дӯстони азиз, квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 30 микрорайон. Як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 32 квадратни метраи. доми навастройка, бардори азиз, квартира ремонташ коробка мебошад. нархи квартира 125 000 сомонӣ. ба пули рӯси чанд қамеша дар экран нависагиам 1 миллион 55 000 рубл. дӯстони азиз, марҳамат, на касе ки аз шаҳри Хуҷанден, ай даст натен квартира арзона. ханем хеле бачаёча, ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза ана мехонем яда комментарияра ба шаб ба хайр мехонем ки ҷои мо да шавшид. дӯстони азиз, як подписчик нависад ки шери нар ягон хонаи заминӣ ай шаҳри Кӯлоб ай хидаш боша то 110 ё 160 000 сомона биков бимон. гап нест шери нар, ягон ташид канал да мемонам. агар ҳамҷа номерот ҳам менависӣ, мумкин ягон бародар мисол ана хонаи замини ҳамин шаҳри Кӯлоб медоштак, ту да занг мезадам. хеле комментария нависем, бардури азиз, тагш да номеротона бинависед. ма дар видеои дигари мисол ҳам мебинам комментария соз навистагӣ боша, номеротон навистагӣ боша, реклама мекунам. мақсад ҳамин комментария навистагӣ шуморо ягон кас дошта боша, шумо да занг мезана. и просмотрҳои сауду теҷе ана миллионаи кӯхӣ, ягон кас дора мисол занг мезана. бароям навистен комментария, номеротонам бинависен, мехонем комментарияи янгиша. нависае ки салом алайкум, созен хубен акай ачкидор, ягон замин ана дар шаҳри Бохтар ё ноҳияи Кушониён боша, 4-5 сотиқ замин боша, то 60 ё 70 000 сомона боша нархиш. ман мухлиси шумо, дар ачкиёт гап нест. эй зинда бош шери нар, ахир ҳамин ягон ачки қимат мехарида бачаи ачкидорда. шеринар зиқ шиди ки видео тамом шид. не шеринар яду тадига мехонем, баъд шаба хайра мехонем. нависае ки ака ягон хонаи ҳавлигии арзон ай тарафи ана Каратегинский боша, 3 сотиқ хона хати боша, то 220 000 сомона мехарам. гап нест шеринар. ана номерот ҳам менависӣ, ягон кас мисол ҳами Каратегинский медошт, ту да занг мезад. бардори азиз, ина бо мегумтон ки ҳам хеле комментария нависен, номеротона бинависен. мехонем як комментария аҷоиба, бовар кунед. комментарияра ман хондам, хеле хирсан шидам ки ҳамин подписчики ма ба орзуош расидаи, бовар кунед. хай мехонен ё бихонамаш. нависае ки салом алайкум подписчикои акай ачкидор, тӯли 5 сол мешавад ки ман видеоҳои хонаҳои фурӯшӣ тамошо мекунам. хушбахтона ман имрӯз соҳиби хонаи худ шудам. орзуи ман амалӣ шуд. шукри аллоҳ, ба ҳамаи ана и хурсандиҳо орзумандам. ҳар ки комментарияи мара мехона, табрик намега. мақсад ки соҳиби хона шидаи. намедонам акай канали ма шида боша ё ягон каналҳои шогирдо шида боша, намедонам рости гап. хай хулоса табрик мекунем, як қарсак шава. комментарияда табрик кунен ҳами подписчики мара. зинда бошен. бардури азиз, агар шумо ҳам тамошо кардиса бошен, ҳам хеле комментария бинависен. мисол аги ки ҷо хона то чанд сма дар кора, комментарияда бинависен, номерои телефонтона бинависен, ман реклама мекунам. касе ки дошта боша, шумо да занг мезана. хуб, комментария дигари нависае ки ассалому алайкум сауду теҷе, бовар кун наворотон беҳтаринай. рости мода ана ягон хонаи заминӣ ё квартираи шаҳри Душанбе дар корай, то 230 000 сомона. квартира духонага боша, ана кадоме дошта боша, бардури азиз, ана бинависа мега дар аккаунтон. дӯстони азиз, касе ки ина мисол дошта бошен, ҳами аккаунти ҳами ана подписчики мода бинависен.
бардуи азиз, хай бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза комментариётона мисол бо хондем ки бисёри бардуро комментария нависанд, меҳнат кардан. Раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон. Дӯстони азиз, агар ягон кас замин, хона, квартира, мошин дошта бошед, метавонед ки дар ин рақамҳои дисем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидорора рекламаи зуруш мекунам. Дӯстони азиз, касеро мефора навори мошинҳои фурӯшӣ тамошо кунам, канали Димат Абдураим бардуи азиз дар комментария ҳаст канали мошинҳои фурӯшӣ. Дар ӯ канал фақат мошин партофтесем бардуи азиз, мумкин ягон мошини арзон шумода мақбул шава. Дар комментария ҳаст бардуи азиз ва дар TikTok ҳам ози бардуи азиз канал дорем. TikTok дам ҳастем, бо канали мошинҳои фурӯшӣ дорем ва бардуи азиз дар ин канал фақат хонаҳои фурӯшӣ мешавад. Хай ягон та мисол мошинҳои арзонам дар ин канал мемонем. дӯстони азиз, хай намхеле ягон реклама ҳам дошта бошед, номерои ман ҳаст хеле ки дар экран десен ва бардуи азиз видеоя додарак ягон агар шароитотон боша, имконият боша ягон сомония, ягон рубли ёрдамаш кунен. Хаяка дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуро почааш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. Дига илоҷиш наштида диданд ки мисол почааш сиёҳ шида, почааш ай зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардуро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки бардурое ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол зуршон мераса бардуро хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардуро, агар имконият боша ягон сомонӣ, ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.